раиёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аз боздошту ҷаримаи ҷавонӣ хабар дод ки нисбати ҳайвонот муносибати бераҳмона доштааст. бино ба иттилои манбаъ дар асоси муроҷиати электронӣ як нафар шаҳрванд сокини шаҳри душанбе барои муносибати бераҳмона нисбат ба ҳайвонот шаҳрванд Қудратов Аъзамҷон Уктамович соли таваллудаш 4 августи 1990 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ноҳияи Сино кӯчаи Ҷамила боздошт шудааст. зимни санҷиш ва пурсиши Қудратов Аъзамҷон муайян карда шудааст ки номбурда мунтазам нисбати ҳайвонот махсусан сагҳои хурдҷусаву хурдсол бераҳмӣ намуда бо саги ҷангии худ ки зоти питбул мебошад миёни ҳамдигар ҷанг меандохтааст. аз ҷумла санаи 16 майи соли ҷорӣ низ дар натиҷаи чунин муносибати бераҳмона бо ҳузури кӯдакони хурдсол сагҷанг ташкил намудааст ки дар натиҷа саги ҷангӣ номбурда саги заиферо ба ҳалокат расонидааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Қудратов Аъзамҷон тибқи талаботи моддаи 277 кодекси ҳуқуқивайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ба миқдори 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷаримабандӣ карда шуд, меафзояд манбаъ.